бори аввал бо иштироки блогерони тоҷик Муҳаммад Шарипов. Надорум. Ту духтари некрӯз нестӣ? оқибати фарзанди падарони беномус. 4 соле ки ҳам Москва дабдаи вообще хонаш сумроӣ намекардаи духтараш зану будакша нигоҳ намекардаи. Шукруллои Қудрат. Ман я рафиқ доштам некрӯз мешиноси ҳамура. Мирзоёр Гаюров. Сега я 2 ҳафта пеш як ду ҷурои расима ҳамура да нашрои клубҳои Гамбо як рӯзала дар ҳамин центр хатия духтар. Чанда ба лисай маҷбур шудам сум табдистам. Зану фарзандша дар Тоҷикистон парт офта нигоҳубин намекунад ҳамура ёфтан дар кора. Охир кӯдаки бечора чӣ гуноҳ дорад? Гуноҳи мо дар чӣ буд ки моро 4 сол парт офта ку моро нигоҳ накарда. Я зани рӯз гирифтам соз ози хона мошин как да иҷабдаем гаштем стройка гуфта зану фарзандашро фаромӯш кард. Салом алейкум некрӯз, маям Шукрулло шинохтӣ. Зан касал да баниса ховай духтаре да кӯчаҳо талбандагӣ када гаштай. охи бародари азиз да он пушти сараш шафқутӣ бизан мерава охи мешини авай барои авай занг задем мара кори дига надорем шумо. рӯзи 3 апрел расо соати 19:00 бо вақти Москва дар канали Таҷлиён дар орзуи падар.